ассалому алайкум мардуми шариф тоҷикистон, умедворам хуб ҳастед. бародари ҳоҷи зезе, эҳтиромона хоҳишат мекунам бародар. хата ба даст бигир. ин рӯза ҳамаш мезгара бародар. бесоҳиб нестӣ. насиб бошад саҳар видеообращение, прямой эфир ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонда. одаме ки шуморо таҳдид кард, номаш Фирӯз, лақабаш Абу. акс дар рӯи экран бародар. ҳамватан, эҳтиромона хоҳишат мекунам. мана занг бизан. ман гирои тира тамошо кардам бародар. ман просто номуси мардӣ дорам ки имрӯз дар берун асри 21 ба корчаву пистолет мардума на колени монда пул талаб карданд. сад афсӯс. бародари ҳоҷи зезе, эҳтиромона хоҳишат мекунам. ватсап, телеграм. майра саҳар насиб боша чорашанбе мебинам. якҷаҳон ташаккур ҳамватанони азиз.